салому алейкум бинандагони гиромӣ, инак нашри навбати барномаи иттилоотии Навид дар студия Сабрина Назрӣ ва Фаридуни Хайрлозода. Ташаккури зиёд. Дар барнома. Вай. Азам ҷаса кун. Чай! Аса кун чи? Ба худо метарсам. Барои он нафароне ки намедонанд, воқеан ҳам насаби Сабрина Бунуи мо Таваккал аст. Бале. Дигар шоу бо Фаридун Хайруллозода. бо пайдо шудан ва пеш рафтани илму технология воқеан ҳам имрӯз инструментҳои хеле зиёд ҳастанд, ки дар расонаҳои иҷтимоӣ, дар YouTube, Одноклассники, Facebook, Instagram, ВКонтакте ва дар бораи Одноклассники бегӯ кас мегӯяд, ки Одноклассники, аммо дар ҳақиқат истифода мебаранд бисёриҳо ва воқеан ҳам шоуҳои хеле зиёд пайдо шуданд. Сабрина Назрӣ меҳмони имрӯзаи мо, яке аз блогерҳои воқеан ҳам шинохта, дӯстдоштанӣ, яке аз блогерҳое, ки миллионҳо нафар ӯро пайгирӣ мекунанд, фолловеру ҳастанд, ӯро дӯст медоранд. дар қариб 10 шоу иштирок карданд Сабрина. Аммо шоуи имрӯзаи мо фарқ хоҳад кард аз шоуҳои қаблӣ. Суҳбати мо хеле озод хоҳад буд, суҳбати мо хеле мубрам ва актуалӣ хоҳад буд ва албатта дар ин баробар барномаи мо аз барномаҳои дигар бо бозиҳои худ яъне ки як фарқияти хеле калон дорад. Аз ин лиҳоз моро пайгирӣ бикунед. Ин аввалин шоуи Ситораҳо бо Фаридун Хайруллозода аст ва умедворам ки барои шумо писанд меояд. Хуш омада Сабрина. Ташаккури зиёд Фаридун ҷон, хеле хушҳол ҳастам, ки якумин меҳмони барномаи худ маро даъват кардед ва умед дорам, ки иншаалло ки барномаи шумо яке аз барномаҳои бо беҳтарин дар шабакаҳои интернетӣ мешавад. Хуб, салом арз мекунам ба кулли мардуми сарбаландам ва ҳамчунин ба шумо. Ташаккури зиёд Сабрина Буну. Ва Сабрина воқеан ҳам тирамо аст, аммо гармӣ асад зиёда айни замон мо эҳсос мекунем. Бале, хеле гарм аст, аммо мо мардуми тоҷик ҳама вақт чеҳрамо гарм аст, ширин аст, ба ҳамон хотир гармӣ намехоҳад ки диёри худро тарк кунад. аммо мегӯянд ки гармиро бо гармӣ бибур. Аз ин лиҳоз як чойи сабзи гарм как ман фикр мекунам ки барои шумо кӯмак мерасонад. ва воқеан ҳам ташаккури зиёд Сабрина барои оне ки дар бораи аввалин бор гуфтед. Сабрина ин як намедонам, ин як қонуни зиндагии ман аст. Барои ин ки ҳама чизе ки оғоз мешавад бо Сабрина оғоз мешавад. Барои ин ки шояд ки аввалин барномаҳои телевизионӣ дар телевизиони Сафинаама бо Сабрина оғоз шуда буданд. Радиои Ҳамсадо, аввалин меҳмони радиои Ҳамсадо буданд. Дар маросими ҷоизаспории Ҳамсадо Music Awards якумин меҳмоне буданд ки ҷоизаро супориданд ва имрӯз аввалин меҳмони мо аст. Ва мо оғоз мекунем суҳбатро. Сабрина воқеан ҳам дар анкабути ҷаҳонӣ хеле фаъол ҳастӣ. Ҳар як сухани туро миллионҳо нафар шарҳ медиҳанд, миллионҳо нафар дар саҳифаҳои худ ҷой медиҳанд. ва мо қаблан дар ҳамроҳӣ бо ту дар як тарафхона қарор доштем. ин кушодашавии расмии ҳамон тарафхона буд ва як бозӣ ҳам буд дар он ҷо. Бозӣ ҳам буд ки дар он ҷо бояд шумо рақси мардона мекардед ва бисёрҳо фикр карданд ки дар он ҷо Сабрина матӯш аст ё ин ки маст аст, бале чизе аз нӯшокиҳои спиртӣ нӯшидааст. Аз ин лиҳоз ман мехоҳам ки ба таври расмӣ шаҳр бидиҳед, чун баъд аз ана ҳамин бигӯем ки ҳодиса шумо дар чанд шоу иштирок кардед, аммо барои чӣ ман намедонам бисёре аз журналистони мо, бисёре аз ровиёни мо пурра накушоданд ана ин мавзӯъ, яъне ки ва фикр мекунам ки аз ҷониби шумо ҳам шаҳр набуд вобаста ба ин. Рости ман оиди ҳамин воқеае ки рух дода буд чанд вақт пеш дар як интервюи худам бо ҳамроҳи Шаҳло Сайфиддинова буд гуфта будам. Гуфти ту ки мумкин ки хушрӯмо яъне хуб ба пуррагӣ ба мардум маълумот надодем. Хуб, худи ту шоҳид ҳастӣ. Чанд вақт қабл мисол дар кушодашавии яке аз қаҳвахонаҳои шаҳр будем. Дар он ҷо барои хушҳолии мардум, барои фароғати мардум, ҳамкасбону ҳампешаҳои худмон якчанд шоу розыгришҳо гузаронданд ва ман намехостам дар ҳамон шоу яъне ки бозӣ иштирок кардан. тай бо дастгирии шумо, бо тарафдории шумо Сабрина барои иштирок, Сабрина барои иштирок. Албатта баромадам иштирок кардам ва ман намедонистам ки шартҳо чӣ гуна аст, ки ба ман ҳозир чӣ гуна шарт пешниҳод мешавад. ва онҷа шоҳид будем ки на танҳо онҷа як ман иштирокчӣ будам. онҷа 6 нафар иштирокчӣ буд, 3 духтару 3 писар буд. ва аввал шарт ба писарон пешниҳод шуд ки рақси духтарона кунанд
албатта рақс кардан, рақси оно гузашт, ба навбати духтаро шуд ки духтаро бояд рақси мардона кунанд, на танҳо рақси мардона, рақси марди майзадаи шабгар. Бале. Амин хел буд. бале. Ин гуноҳи Макс буд. Макс Қосимов яна амин Макс Касимов ва Берӯз. бале Берӯз Рости Фаридун, ма ҳамин гуна шартро чанд сол қабл дар чанд сол пеш дар як тарабхонаи дигаам кардам. Ман намедонам шояд такрорӣ буда? он вақто интернетҳо и хеле шабакаҳо фаъолтар набуданд, рақси ман набаромада буд. Ҳамин дафъа ки ман рақс кардам беҳад ваибат шуд. бале воқеан ман субҳи барвақт бархостам ва воқеан ҳеҷ касам фай намебурд ки ин як рақси оддӣ метавонад ки чунин воқеан дар миёни мардум шарҳи хеле калонро ба бор орад. Ва субҳи барвақт ман аз хоб бармехезам, ба инстаграми худ ворид мешавам ва дар ҳамаи саҳифаҳо фақат рақси Сабрина аст. воқеан як расми шумо дар давоми як соат чанд лайк мегирад? Зиёда аз 1000 лайк. зиёда аз 1000 лайк месанҷем. Месанҷем? Айни замони як расмро мо илова мекунем дар амрӯза, баъдан метавонем ки онро нест бикунӣ то пайдо шудани барнома ва баъдан мо анонси барномаро пешниҳод мекунем. ҳоло бед мебинем ки чанд лайк мегирад дар давоми як соат ва шояд ки аз ҳисоби ман лайкҳои ту камтар бошанд шаванд, ки медонад. Аз ҳисоби шумораи подписчикҳо вобаста аст. бале хуб рафтем Сабрина. Дар телефони ман акс мегирам. бале дар телефони ту барои чи? Барои он ки телефони ту телефони дови астам, бигӯм хато намекунам, барои он ки ин яке аз блогерҳои беҳтарин аст. ва кадом серия телефонро истифода мебаред? Рости ман Samsung-ро бисёртар дӯст медорам. хуб биё чихел шинем ки биёед як бор кӯшиш мекунем ки мо расм бигирем. ин як ана дар куҷо расм мегирем, на? яъне ки чизҳои хуб. дӯстони азиз, ҳамагӣ бале айни замон Сабрина илова мекунад. ман хоҳиш мекунам ки оператор аз болои сарашон биёд ва нишон бидиҳад ки чӣ гуна дар Инстаграм расмҳо илова карда мешаванд. ва воқеан ин як лайфхак аз дасти дар муддати чанд вақт гуфтӣ Фаридун? мо то охири барнома, яъне ки месанҷем. бале ҳоло соат чанд аст? ҳоло соат 12:18 дақиқа ва мебинем ки чанд лайкро соҳиб мешавад дар давоми то охири барнома. камтар равшанӣ илова илова мекунем. мекунем. бале ягон хел ба мардум фаҳмонем ки мо фақат менависем ба наздикӣ тамом. шояд фикр мекунам ки ба наздикӣ мо хонадор мешавем, ки медонад. боз ҳазор шарҳи дигар дар сомонавои шумо пайдо мешавад, ки медонад. ба ҳар сурат азидадақа бо шуморо қайд кунам. ман нагузоштам. бале Сабрина илова карда ин замон расмро. мо интизор мешавем то охири барнома. бале чанд лайкро соҳиб мешавад. ва Сабрина бармегардем ба мавзӯи пештара ки саволи асосӣ. бале саволи асосӣ ва яке аз саволҳои мубрам айни замон дар анкабути ҷаҳонӣ вобаста ба намун рақси мардона ки бисёриҳо гуфтанд, масалан бештаре аз нафароне ки дар Москва қарор доранд ба ман тамос гирифтанд, навиштанд ки хуб ҳар сурат бо Сабрина ошно ҳастӣ, чӣ гап буд? Мо гуфтам ки не, мо дар як тарабхона будем, ҳеҷ кас маст набуд, фақат ин як бозӣ буд, як шӯхӣ буд. ва бисёриҳо ҳатто фикрам ва бовар ҳам карданд ба ҳамин чиз. медонӣ барои чӣ? ба он хотире ки унҷа мисол ҳаҷми рақси ман зиёдтар буд, 2 дақиқа буд. чӣ хел ки ман ба саҳна мебароям ва ман шартро мефаҳмам. ин чизора ҳамин хуб дигар хайтеро ҳамун ҳаҷми видеоро кӯтоҳ кардан, куҷое ки ман ҳамун лаҳзае ки рақс мекунам ҳамунро гирифта дар саҳифаҳои худ гузоштану ва сарлавҳа матнашро навистанд ки Сабрина май нӯшидааст, Сабрина дар ҳолати мастӣ қарор дорад. рости ин ҳамин видео зуд паҳн шуд. ман худам ин чизро интизор набудам. дар 12 шаб буд, чанде шабе буд ки ҳамин видео паҳн шуд ва ман саҳифаи Инстаграм медорам. дар ҳар як саҳифаҳои группаҳои дигар маро ҳам хеле қайд кардам, монсоден ҳам хеле ҳама ҷозда мисол Сабрина дар ҳолати мастӣ қарор дорад, Сабрина ин гуна, мо аз Сабрина ин хеле корора боварӣ надоштем. рости барои ман ин чиз вай набуд, чӣ хел гум, осон набуд ҳама ин гапҳоро шунидан дар суроғаи худам. ҳамуша ман хоб кардагӣ набудам. то саҳар ман намедонам, як зиёда аз 100 группада маро вай кардан, видеои маро гузоштанд
ҳама кор як ауҷ мегираду бо тез хомӯш мешавад ва ман ҳамин хел муштариҳое дорам ки ҳеҷ вақт ба ман гапи бад намегуфтанд ва шуд ҳамин хел ҳолате ки ҳамун подписчикони ман гапҳои ҳархела гапҳои суханҳои пасту баланд навиштанд ва ман ҳама ин суханҳои онҳоро ба хубӣ қабул кардам. баъзеашон да ҷавоб гардонам ки ман дар ҳолати мастӣ набудам, ман аз удаи шаҳр баромадам, ман кӯшиш мекунам ки дар куҷое ки мисол ба ягон коре машғул шавам мехоҳам ки сарбаландона аз он кор бароям. хуб мушкил буд тай байни зиёди як ҳафта да мисол ҳамин чиз Соня азиз, ман айни замон дар ин барнома як чизро мегӯям ки дар он ҷо ягон нафари бегона набуд, ҳама нафарони шинос буданд, ҳама ҳамон блогерон, ҳама ситораҳо, ҳама ҳунармандон буданд, ягон нафари бегона набуд. бошад унҷо албатта ки шӯқӣ мешавад, хурсандӣ мешавад, фароғат мешавад. ҷолиб аст ки дар миёни мо масалан ҳамон ҷое ки мо истодаем ва дар навор ҳаст, мо ҳам ҳастем, мо бахтовар бисёр нафарон, бисёр аз ҳамкорон ва дар пушти мо кӣ буд ки ин наворро сабт кард ва ин нафар кадоме аз миёни мо аст, аз миёни омма аст, аз миёни ҳамкорон аст? Рост, лекин ҳамун рақси маро ҳама ба навор гирифта буд ва ман фикр намекардам, агар бигзор ки мегузоштам, ман фикр намекардам ки мардум ҳамин рақси маро дигар хел қабул мекунад. шояд ки хайтирои дигар хостанд ки ба воситаи рақси ман подписчиконашон зиёд шаванд ва ё ки ҳаҷми просмотри видеошон зиёд шавад. Соня азиз, идома дорад шоуи истораҳо дар меҳмонии Фаридун Хайруллозода ва аввалин меҳмони шоуи мо Сабрина Назир ҳастам. Аги чанд лаҳза пеш мо ташриф овардем ба Зверополис. Ин яке аз боғҳое аст ки мо метавонам ки ба таври мустақим ба онҳо дастрасӣ дошта бошем ва чунки ки айни замон мебинед Сабрина зуҳро айни замон чашмои Сабринаро баст ва бори дигар хотиррасон мекунам ки мо то охири сол ё ин ки то анҷоми фасле ки айни замон мо оғоз кардаем холҳои кулли иштирокчиёнро маҳз дар дораи ҳамин бозӣ ҷамъ мекунем ва нафаре ки аз ҳама холи зиёдро ба даст овард намедонам ин шояд ки кадом як ситора ё ин ки намояндаи кадом як воқеан соҳаи дигар бошад, ӯро тӯҳфаи хеле калони интизор аст маҳз дар доираи барномаи мо. Сабрина, лабе чӣ гуна аст, мебинед ё не? Не, намебинам. Рости гапу ами ҷое ки озӣ омадагием ку айсое ки ман метарсам аз амин ҷондоро, аз амин аз мор метарсам. ба ҳамун хотир ман ба ҳамин ҷо намеомадам. Аз мор на танҳо шумо, балки метарсед аширатри мо, барои ки ман камтар дуртар ба навор мегирам. аку ба хотири барномаи шумо маҷбурам ки тоқат кунам. Ташаккури зиёд мегӯям воқеан барои шумо Сабрина. ва айни замон аз бачаҳо дархост мекунам ки якояк ҳайвонҳоро ва номҳои онҳоро аслан ки ба забон намегирем, то ки ӯ пайдо накунад. ҳазору як намуд ҳайвон аст, парранда ҳаст, лекин ман намедонам ҳамаи онҳоро ман номашона гуфта метавонам. ҳайвоное ки медонем ин саг аст, мисол аз паррандаҳо кафтар, чумчук. вай ҳастагун чӣ? ба худо метарсам. ақаллан даҳанаш кадом тарафа? аз он тараф аз ҷониби дигар аст даҳонаш. монам хе монед вай тарси мара ҳис мекуна. мумкин биё чашмое кушода хати кунем. шарти бозия намегунааст. мор бале, офарин мор ва тамом аз ҳама чизи вазнин гузашта ва ин замон хоҳиш мекунам ки моро гирифта бошад мора гирай пешигаро ба назди мо биёред. бале ва ман хоҳиш мекунам ки аслан ки мори зард буд. бале яке аз морҳои калонтарин дар ҳамин боғ. хотиррасон мекунам ки ин боғи кӯдакон барои кӯдакон ин боғ аслан ки барои кӯдакон пешбинӣ шудааст ва ҳамарӯза кӯдакон метавонанд ки ба таври мустақим дастрасӣ дошта бошанд ба ана ҳамин воқеан ҳамин макон. ва айни замон чизе аст ки бетоқата. бале ва айни замон дар дасти воқеан ёрдамчии мо
ҳаст як ҳайвон, бори дигар Сабрина дастро мебарем ва мефаҳмем ки ин ҳайвон кист. Даҳанаш он тараф. Бале, даҳонаш он тараф аст. Гуҷуша қабидам. Ин ваяй. Ба фикри ман келаскои калон. Не? Не. Як бори дигар месанчем. Барендасма. Даҳанаш ҷудае? Натарс, ҳамон Охе. келаск ё ин ки ягон ҳайвони дигар. Масалан, оҳуро аз дохили об мехӯрад бештари. Крокодил? Бале. Крокодил дора иҷа? Бале, айни замон шумо крокодилро қабидеш. Бачаи крокодил. Чуне ки мегӯям бала. Авва бачаш намегазад? Ана мегӯям. Хуб, бале, дуюм қабул шуд ва сеюмашро меорем айни замон ва мефаҳмем ки ин Ман надида будам дар иҷа крокодил. Аммо доштем дар ин ҷо крокодил. Ва айни замон ҷонвари дигарро ба назди мо меоранд. Марҳамат, дар болои миз гузошта шудааст. Сабрина. Фаридун, хӯрмам хеле тарс арақ кардагиём. Ай. Самбақа? Аммо чӣ гуна самбақа ҳастин? Оби? Бале, самбақаи оби, офарин Сабрина бунум. Тарби барои мефаҳмӣ. Бале, ба мисли санг аст аслан худаш барои механдар. Хуб, айни замон мо бозам ҷонвари дигарро ба назди шумо ва фикр мекунам ки ҷонвари навбатӣ Сабрина яке аз сабуктаринҳост ва яке аз оромтаринҳост ва шумо хеле зуд онро пайхас мекунед. Дастатонро мекушед. Хоркуштак. Хоркуштак аст, бале, ҷонвари навбатӣ. Ва Сабрина. Олбе. Так ҷое? Камайда. Боз мегум иче. Мушай? Қариба муш монанд. Хамичок? Аз хамичок хурдтар. Хамичок хурдтар? Бале. Гиша. Вай. Намедонам. Бале. Ҷунгли ба намин монанд як ном дорад. Барои ман мушай. Барои Сабрина муши оддӣ. Фаридунҷон бигиша. Бале, биё. Сабрина. Ва ӯ ба тарафи ту меравад, Сабрина. Ина бин дастоша мебардорад ва мехоҳад ки Омӯхта шудааст. Воқеан ҳайвони дигарие ки ҳаст, он низ безарар аст ва хеле зуд метавонӣ ки онро пайхас карда бошӣ. Хеле пайхас кунам. Хуб. Айни замон он низ безарар аст, бе ягон мушкиле онро метавонӣ қабида бошӣ. Рафтам. Дастма барем. Так ҷое? Аммо Вай истироҳат карда истодааст. ҳа? Дастро Боло? Вая ку? На, келаски калон. Ҳа? Игуана. Ҳа? Игуана. Келаски калон охия? Бисёре аз ҳайвонҳо дод мезананд. Чизеро овардаистанд ки дигарош бетоқат шудаистанд. Бале, шефи ҷангал, бале. Яке аз нафароне ки воқеан Ва? Чига пай? Ҳа, Фаридун? Фаридун чига пай? Сабрина. Лаба? Лаба? Ба оғӯш буд. Биё. Ин абу аст. Ки аст абу? Мультики чи Аладдин дастку маймун. Памперс дорад?
Памперс дорад. Як бор ба огӯш мегирем? Сӯро майбони. Neden? Girin. Das tapıyor. Ay, ne. Bana söyle. Evet tapşa. Çocuğum giriş. Хуба ҳайвони дигар ва яке аз ҳайвонҳои вокана меҳрубонтарин барои ҳамамо. اینو در اومدن دیده بودم. سگه؟ ها؟ سگه؟ وافی. پردوم پرتم شده Сакчаи мопс, бале, сакчаи мопс аст айни замон дар назди мо ва Сабина, метавонем ки қавида бошем. چرا سیخ داره؟ چیه؟ چه اسم وقت دایتون؟ Sabrina چی هستین؟ نمیدونم فردا نمیتونم келаски австралиягӣ буд айни замон ва охирон хуб ҳамагии чанде аз онҳоро пайдо карди Сабрина. Ба ҳар сурат тарс ҳастанд дар вуҷуду ҳол метавонӣ ки кушода бошӣ. Бале, мушкил аст ва ин яке аз шартҳои воханам бозии мо буд. Ман мефаҳмам ки бисёр мушкил аст. ай канишона ҳамашро бурдем алага ҷобаҷо кардам. метавонӣ харгушакро дар охир ба воханам چشمی کشوده کو دیگه خیلی وقت چشم کشیده نمیدونی کو تلخه میگه دست دهنش میزنه یگان جدا که نگزه نه خرگوشک نه خیلی دیگه خیلی میقپیشونه انا این خرگوش ای نیم Забрина, аз ҳама ҳайвонҳо, ҷонварҳо, қазандаҳо, пазандаҳо кадом аз онҳоро бештар дӯст медорӣ? сагро аз ҳайвонҳо ба ҷон доданд. اونا از تو خفه شدن که در شهر اونا رو نگیرید. بله در شهر اونا رو نگیرید و به هر صورت نمیدونم شاید که کمیری آنها این زمان در نظرشان قرار درسته باشه برای همین قدر. Сабрина, این زمانی من که سوالی خیلی جالب دارم. اگر شما سن سال خود رو نمیدونستید شما با خود چند سال میدادید؟ با خودم 18 سال. 18 سال. زنها همیشه 18 سال هستند. 18 سال بهترین. و چی بهتر است ناکامی یا کوشش نکردن؟ چی بهتر است؟ با فکر من که هر دوش بهتر است. هم کوشش کردن و هم ناکامی. خب ناکامی نفری که مثلا ناکام است در زندگی با یگان مراد و مقصدش نمیرسد. البته که اون نفر اون نفری رو که کوشش میکنه سخن میگه. البته بخیلی میکند و سخنهای بد میگه. شما خیلی اما کوشش میکند که آدمی که خوب است در زندگی مثلا کوشش و غیرت میکند میخواد که همه وقت او را پس زند با واسطه سخنهای بد با واسطه یگان چه گم میخواد که ضرری سنگ‌های زیر آبی رو کوفته البته ضرری خود را رساند. خوب کوشش نکردن. من حاضر بعضی جوانان بعضی گلدخترای جوانان میبینم زیبا هستند، بالیاقت هستند، با استعداد هستند، لیکن نمیدونم که از چی سبب باشد که همین زیبایی خود را، همین استعداد خود را استفاده نمیبرند. گمان میکنن که شاید همیشه جوان میمونن، لیکن هر یک روز هر یک لحظه غنیمت است. باید که من باور کنم فریدون جان هر روز یک کوشش میکنم که روزی من بینقشه نیست.
бо фикр мекунам ки ман ба ҳамин рӯзо кам корро ба анҷом мерасонам ки ихалгире ма тӯли 12 сол аст ки дар байни мардум мисол кору фаъолият мекунам дар таваҷҷӯҳи мардум, яъне ки дар саҳна ҳастам. Ман чӣ коре ки мегӯям ба ман мисол ман мехоҳам ки аз удаи ҳама кор бароям ман ва чӣ ҳунарпешагӣ аст, чӣ актрисагӣ аст, чӣ ғайр аз сарояндагӣ ровигӣ аст, чӣ коре набошад мехоҳам ки аз удаи ҳама оно бароям. ҳозир аст ки мисол лаёқат дорам, қувват дорам, мехоҳам ки ҳама ҳамин чизҳоро истифода барам. А баъзе ҷавоноро мебинам рости аз тани оно ман зиқ мешавам, чунки кӯшиш намекунанд. Ва рӯзи дароз мегардам. Рӯзи дароз хоб мераванд. Бале, барои чӣ? Барои ин ки масалан ман ҳам соати 6 субҳ аз хоб мехезам, 5:30, 6 субҳ ва агар ҳоло масалан дар ҳамин ҷо агар як болис монам маро хоб мебарад. Барои чӣ? Барои ин ки ҳамеша агар ба забони русӣ бигем нидасиб ё ин ки норасоии хоб аст дар ман, барои ин ки ман соати 11-12 ба хона медорам, одамони эҷодкор ҳастем, шабона бештари вақт илҳоми мо меоядам. Ва ба ақидаи шумо чӣ гуна аст ҳаёт кӯтоҳ аст ё дароз? Аслан аз нигоҳи шумо масалан ҳар кас боз ба вақт ҳам нигоҳи махсуси худро дорад. Ростӣ вақте ки агар шахс доим дар ҳаракат бошад, кор кунад, дар назараш ки ҳаёт кӯтоҳ метавад ба фикри ман. Аммо агар барои чӣ агар ҳаёт кӯтоҳ аст, мо ҳамон кореро намекунем ки барои мо писанд аст? ва ё барои чӣ агар ки ҳаёт дароз аст, мо кореро мекунем ки аслан ки барои мо писанд аст? Дуруст. Медонӣ барои чӣ ман чиро дар назар дорам? Масалан бо хоҳиши кадоме мо ба як кор машғул мешавем. Масалан шумо намехоҳед ки ронандаи автомобил бошад, аммо шуморо маҷбур мекунанд ва омма ҳамин чизро мехоҳад ки шумо ронандаи автомобил бошед ва шумо ба ин чиз машғул мешавед, барое ки ҳамагон мехоҳанд. Рост, дигарон мехоҳанд. Аммо худи дили ман дигар чӣ мехоҳад? Рост. Лекин ба чӣ хотир бошад ки шояд хотири падару модар бошад, шояд хотири хештавор атрофиён бошад, лекин дили одам, хоҳиши одам дигар чиро мехоҳад. Ва ман фикр мекунам ки ҳар чизе ки дили шахс мехоҳад бояд ки аз рӯи ҳамун кор кунӣ. Хоҳӣ нахоҳӣ, мисоли гап як вақт мисол ту бармегардӣ ба ҳамун хоҳиши худат. Мисол ман касби ман дигар аст. Ман чанд сол кор кардам, фаъолият кардам дар телевизиони сафина. Ин яъне ки касбе ки дар қалби ман аст, ман дӯст медорам, то ҳол фаъолият дорам. Яъне телевизион, агар дар телевизионам набошам, лекин фаъолияти худро давом дода истодам, барандагӣ мекунам, мисол ровигӣ мекунам. Касби ман дигар аст. Мисол ман академияи вазорати корҳои дохилиро хатм кардам. Не, ман ин касбро дӯст медорам, лекин чизе ки мисол дар дили ман аз кӯдакӣ ҷой дошт, шавқ доштам, дар назди оина гап мезадам, ин албатта ки сухангӯӣ, ровигӣ, барандагӣ буд. Ва баргашта ман боз омадам ба ҳамин об. Бале. Ва ман хотиррасон мекунам ки дар суҳбат бо чанде аз довталабон ва донишҷӯён бештари ҳамон соле ки масалан Сабрина хатм мекард ба ҳамон академияро, соле ки дар он ҷо таҳсил мекард, бисёро аз довталабон барои дидани Сабрина дохил шуда буданд ва мегуфтанд ки масалан чанде аз ҳамсояҳои мо ки Сабрина дар он ҷо таҳсил мекунанд ва мо аз ҳамин сабаб дохил шудем ба ин академия. Ва саволи дигар пайдо мешавад ки ҳоло нигоҳ накарда ба оне ки шумо аз телевизион каме дур ҳастед, аз мақомот камтар дур ҳастед, аммо шумо як блогери бисёр машҳур, маъруф, дӯстдоштанӣ, як блогери бисёр ҳам бигем ки пешрафта ҳам бигем хато намекунем ҳастед ва шумо аз аввал яъне ки медонистед ки блогер мешавед. Ва саволи дуюм ки оё инро шумо ягон худро блогери касбӣ меҳисобед ё не? Айни замон ман худро албатта ҳамчун блогери касбӣ меҳисобам, лекин вақте ки ман ин саҳифаро кушодам фикр намекардам. Вақто ман намедонам блогераш чие рости гап. Ҳамин хел барои худам, барои завқи худам саҳифа кушодам. фаҳмидам ки ҳамин хел як сайти нав баромадааст ва обуна шудам дар ҳамин саҳифа. Ростӣ медонӣ Фариду, ман пеш аз ҳамин Инстаграм бо шабакаи Одноклассникиро истифода мебурдам ва ман дар ҳамун Одноклассники низ фаъол будам. Рости гап ҳама вақт дар ҳамун ҷо низ шумораи ваём зиёд буд, пайгиронам зиёд буд, чун ҳамин вай буд Инстаграм. Дар шабакаи Одноклассники
мешуд ки туҳфа равон кунӣ, яъне ки вай ҳаст ки сурат ва дар назди ҳамун сурати асосӣ ҳамун туҳфа то хӯрда меистод. доим дар ҳамун суратҳои ман туҳфаҳо будан ростига. туҳфаҳои ва мисол онҷо бо пул буд аз ҳама чизи албатта туҳфаро ба пул мехариди аз он шабака рост. ман дар ҳамон одноклассники ман ин гуна будам, намедонам шояд ман дили мардума ёфтагиам ё ки наздик ҳастам бо шакарак дорад Сабрина, барои он ки ман дар ёд дорам, бале дар одноклассники хеле фаъол буд. ва кай воқеан пеш рафт Инстаграм ё ки саҳифаат пеш рафт? саҳифаам рости гап вақте ки ман ҳама вақт озиро таваҷҷӯҳама дар ҳамин Инстаграм вай кардам бештар. пеш ман мисол як акс мегузоштам, бо баъди 3-4 рӯз пас мисол ман саҳифаи худамро хабар мегирифтам ки ҳамин акси ман чанд лайк гирифта, чӣ гуна комментария кардагиам, яъне ки кам таваҷҷӯҳ мекардам. 2 соли охир аст ки ман бисёртар мисол вай мекунам, истифода мебарам. масалан Инстаграм ин як саҳифае аст ки бояд ки туро пайгирӣ кунанд ва фолловери ту бишаванд, фаъол бишаванд аслан. ва кай анамун рӯйхат ё ин ки шумораи онҳо кай зиёд шуд ва барои чӣ зиёд шуд шумораи онҳо? Чӣ кор шумо кардед ки шумораи онҳо зиёд шуд? Ҳамчун як блогери казиба мефаҳмед. 2 соли охир да ҳамин шумораи подписчикони ман зиёд шуданд. Медонед аз кадом ҳисоб? Ба фикри ман аз ҳисобе ки ман мисли ман ягон кас мисол ман ягон ҷо даъват мекарданд, ман мерафтам ҳам унҷоро ҳолати корро рафти ҳамун мисол чорабиниро сабт мекардам и дар баробари сабткунӣ ман гап мезадам ки чӣ гуна ин чорабинӣ гузашта истодааст, киҳо дар ин ҷо ҳузур доранд. шояд ҳамин чиз каме ҳам бошад диққати мардума ба худ ҷалб кард. ман фикр мекардам ки ҳамин чиз ва ман ҳама вақт чӣ гӯям дар муошират дар иртибот ҳастам, чӣ коре мекунам, куҷое меравам ба мардум ба подписчикони худ маълумот медиҳам. яъне ки ман ягон кори махфӣ надорам, ҳама кори ман рӯшода аст дар ҳамин зиндагии ман дар даруни ҳамин саҳифа аст. аммо бештари вақт масалан медароя 5 нафар туро тамошо карда истодаанд, аммо бо анам 5 нафар низ яъне ки шумо суҳбат мекунед, яъне ки пешниҳод мекунед маълумотро барои 5 нафар ҳам агар шумораи онҳо хеле кам бошад, чун имрӯз бо шумораи бузурги анбӯҳи фолловерон шумо кор мекунед, зиёда аз 10 000 20 000 нафар ҳастанд пайгирони шумо. агар масалан шумо ба сторис кардед ё ин ки ба пахши мустақим ворид шудед ва онҷо 5 нафар шуморо пайгирӣ мекунад? албатта ман барои мисол суҳбат медарам фарқ надорам. барои ман бо камтар дароянд дар прямои эфирои ман хубтар аст, чунки ҳар як саволи онода ман тавонам ҷавоб додан. барое ки ман вақте ман пахши мустақим мекунам дар Инстаграм, рости бисёри саволода наметавонам ки ҷавоб диҳам. вақте як савол метавонам то ҷавоб медиҳам ки 10 саволи дигар мегузарад мерад ва бисёриҳо аз ман хафа мешаванд ки шумо ба саволи ман ҷавоб надодед. ба ҳамон хотир бо камтар боша хубтара, лекин рӯз то рӯз зиёдтар шуда истодааст, кам не. аз блогерони хориҷӣ ман чанд маротиба дидам ки шуморо дар он ҷо отметит мекунанд, ки қайд мегузоранд ва ҳатто худи блогерон низ шуморо қайд мекунанд. хуб дар кадом сатҳ қарор доранд анамин ҳамкориҳо? яъне ки ҳамкориҳо хеле сахт ҳастанд, наздик ҳастанд, шояд барои кадом як реклама, чун дар Инстаграм низ реклама хеле зиёд аст, шояд ки мегӯяд Сабрина барои ҳамун аудиторияи Тоҷикистон ма мехоҳем ки чизоро реклама кунем, чанд сум мешавад? ин ки ҳамкорӣ мекунед дар ин бобат? албатта ҳамкорӣ мекунам. хуб аку дар дигар бо киҳо бештар, кадоме аз онҳо наздиканд ба шумо аз блогерони хориҷӣ? аз блогерони хориҷӣ барои ки ман дидам ки чанд маротиба ман рости гап номҳояшонро намедонам, ман низ аз ҳисоби кор хеле кам ворид мешавам ба Инстаграм. ма бо ягон тӯноку рости ҳамкорӣ надорам, шояд дар оянда пайдо шавад ҳамкорӣ кунему, лек бо дигар блогерон ки шояд оно қадар маъруф нестанд дар мо, лекин дар тарафҳои худошон, дар давлатҳои худошон оно маъруф ҳастанд. албатта хуб блогерони дохилие ки мисол маро отметка мекунанд дар саҳифаҳои худ, ман бо дар саҳифаи худам мемонам. албатта вақте ки оно заҳмат мекашанд, ягон акси маро дар ягон раҳ мебинанд, ягон чӣ гӯям худи маро дар ягон кӯча мебинанд, акс мегиранд, дар саҳифаи худ мегузоранд ва албатта ман меҳнати онҳоро қадр мекунам, дар саҳифаи худам мегузорам, ташаккур мегӯям. мисол маро бетаваҷҷӯҳ намемонанд. бале ва ин хеле хуб аст воқеан, барои он ки шумо кор мекунед ва рӯзе агар ки маро дар ягон ҷо отметка карда намонам, ман зиқ мешавам ростига. мардум маро фаромӯш кардааст гуфта. ва агар ба шумо танҳо як чизро дар ҷаҳон иҷозат медоданд, Сабрин, ин чӣ мебуд?
рости ман фикр мекунам ки вақте ки ягон умуман имконияти ҳама кор карданро мо дорем. мо дар як давлате ҳастем ки ба гумонам ягон мамоният ягон чӣ нест. Сабрина, агар ба шумо мегуфтанд ки дар ҷаҳон ҳамаи чиз нест мешавад, фақат як чиз мемонад, шумо чиро интихоб мекардед? саволи бисёр ҳам мушкил аст, рости намедонам чӣ гуна ҷавоб диҳам, лекин агар ки як чӣ мисол ба ман иҷоза диҳанд, дигар ҳама чӣ ичи набошада. Бале, ягон чиз дар рӯи ҷаҳон намемонад, аммо шояд ки ҳамон чизро интихоб кунед шумо ва ҳамаи чизи дунё пайдо бишавад. Барои он ки он мехостам ки модарам ҳама вақт дар бари ман бошад. Бале. Воқеан ҳам танҳо бо пайдо шудани модар метавонед ки ин ҷаҳон боз ҳам хӯрам бигардад, зеро ки маҳз модар аст ки ҳар шом вақте ки мо ба хона меравем, моро бо чеҳраи хандон, бо дасти кушода ва дастархони пур аз нозу неъмат пешвоз мегирад ва воқеан ҳам сари таъзим фуруд меоварем барои кулли модарони дунё. Ва агар хушбахтӣ, Сабрина, дар пул бошад, шумо бо кадом кор шумо бой мешудед ва кадом роҳро пеша мекардед? Шояд ки ҳамин худи блогерӣ бошад, яъне ки ҳамин худи блогерӣ чӣ қадар даромад меорад барои шумо? Ин як мавзӯи бисёр ҳам дӯст доштаи ман аст, пул. ман фикр мекунам ки хушбахтиро, маҳбубиятро, ин чизоро ба пул харида намешавад. хушбахтиро танҳо ягона парвардигор ба шахс медиҳад ва мисоли гап, мо бо пул дору харида метавонем, аммо саломатиро не. Бо пул мо либоси зебо мехарем, лекин бо пул барои чӣ ман ба Сабрина нигоҳ мекунам ва ин суханҳоро гӯш мекунам ва гӯё ки ман инстаграми Сабринаро хонда истодам, постҳои Сабринаро барои меқадам ва воқеан ҳам дуруст аст Сабрина. Воқеан ҳам дуруст аст. ман фикр мекунам ки хушбахтиро ягона аввал худованд, баъд одамизод худаш месозад, барое ки бо пул маҳбубият, маъруфият ин чизоро харида намешавад. мегӯям ки бо пул дору мехарӣ, аммо саломатиро харида намешавад. либоси зебо мехарӣ, аммо худи шахсро зебо карда намешавад. ҳамин хел не. ва пас аз таҳлили соҳаи муд, Сабрина, мо гуфта метавонем ки масалан дар Тоҷикистон ин фаъолият то ҳол дар марҳилаи рушд аст ва ҳамгироии шадид ва бозори касбиан дар бозори касбӣ қарор дорад ва бисёриҳо хусусан блогнависони таҷрибадор мехоҳанд ки ба якчанд саволҳои муҳим ҷавоб бигиранд. Масалан, барои чӣ ман ин саволро пешниҳод мекунам? Масалан, ман мехоҳам ки блогер бошам, ман мехоҳам ки Сабринаи Назрии бачагӣ бошам, блогер бошам, блогер яке аз блогерони муваффақ, яъне ки дар Тоҷикистон шумо дар ҷои аввал ҳастед аз ҳисоби блогерон. намедонам хайр. Масалан барои ман воқеан ҳам дӯстони азиз ба ягон таъриф Сабрина дар ҷои аввал аст, барои ин ки ягона нафаре ки контенти беҳтаринро дар Инстаграм барои мо пешниҳод мекунад ва воқеан ҳам дар ҳамаи ҷо ҳаст ва ман намедонам ки кай вақт меобад, аммо дар ҳамаи ҷо ҳаст. ҳозиру нозир аст. ва акнун савол пайдо мешавад ки воқеан ҳам ман саҳифа кушодам дар Инстаграм ва чанд расмро ё ки чанд навиштаҷотро ворид кардам. Ман бо ҳаминро муваффақ шуда метавонам ё не? Ман метавонам ки чанд ҳазор фолловерро яъне ки ҷамъ кунам бо акс ё ин ки бо танҳо бо кушодани саҳифа ва бо иловаи акс ва расм? медонӣ Фаридун, ҳама кор меҳнатро, заҳматро талаб мекунад. албатта вақти зиёди худро магарам ки ҷудо кунӣ барои истифода бурдани Инстаграм. чаро не ҳама вақт фаъол мешавӣ дар амун саҳифаи худат, баъд дар ҷое ки таърих аст ку история, ҳамҷо ягон аксҳои хуб, ягон гуфтаҳои хуб, ягон видеои нағз, албатта оҳиста метавонӣ ки ба чанд сад ҳазор муштарӣ бирасӣ. Яъне ки контенти хубро пешниҳод кардан дар кор аст ҳама чизи муҳим барои нафароне ки намедонанд. барое ки як чизи қолабӣ аст, ҳама чи қолабӣ аст. албатта як манекени холӣ буданам ба мардум хеле ягон нописанд аст. албатта оё шумо ба ҳамон бовар доред ба ҳамон чизе ки мекунед, ё ин ки он корро мекунед ва баъдан боварӣ пайдо мекунед ба он? пеш аз
расмеро илова кардан, пеш аз навореро илова кардан? рости Ё ин ки вақте кам-кам ки бояд таваккалӣ ҳам кунӣ, барои ки як вақт мешавад ки фамилияи Сабрина Таваккал аст. рост. Бале? Барои он нафароне ки намедонанд, воқеан ҳам насаби Сабрина Бунуи мо Таваккал аст, бале. Барои он қадар ҳамеша таваккал мекунад. насаби маро ягона ҳамсинфон, ҳамкурсонам ва дар ҷое ки мисол кор мекардам дар раёсати бозрасии давлатӣ дар ҳамон ҷо медонанд. Дигар атрофиён ҳама маро ба Сабрина Назрӣ мешиносанд. Номи падаратон аст Назрӣ? Назрӣ номи падарам аст. Бале. Ва Сабрина воқеан ҳам тақ дарё дорӣ? албатта. Ин аввалин сухане буд ки Якам. дар сафина буд, бале. ба воситаи ба пояш так мекунад гуфта, ҳамин чиз сабаб шуд ман ба телевизион роҳ ёфтам ва имрӯз ман дар байни мардум дар барномаҳои шумо иштирок мекунам. Кадом сол буд Сабрина? соли 2007 буд. Кадом эҳсосот буд вақте ки масалан нафаре ки ҳоло таҷриба надорад ва як бора меояд ба телевизион ва рост ва пахши мустақим ва боз дар назди Орзу Исоев ва Дилафрӯз албатта ки Саторова, бале, Дилафрӯзе ки мо медонистем чӣ гуна характер дошт. беҳтарин вонам, беҳтарин. рости ман аз устоди худ бисёр чиро дар зиндагӣ омӯхтам. устоде буданд ки дар вақти кор мисол корро талаб мекарданд, берун аз кор бовар кун мисли дугона буданд. ман бисёр чизро аз Апай Дилафрӯз ёд гирифтам. хуб вақте ки одам бо ёштар бошад, ҷавонтар бошад, мисол он вақт ман наврас будам, чӣ хеле ки ҳозиро ҳарос дорем, масъулият ҳис мекунам, он вақто ин чизо набуд. Барои ки нав ба кор омад. рост пахши мустақимаш чӣ хел мегузарад, ин чизо қадар муҳим набуда. муҳим буд ки ман дар ҳамин озмун иштирок кунам ва ягон ҳунар лаёқати худро нишон диҳам ки ман ба ҳамин ҷо роҳ ёбам. ва ҳамин хел озод будам. ҳамун давраҳо савол ин хел шуд ки ба ҳама савол доданд. вақте ки ҳамун лаҳзае ки мо даромадем 5-6 нафар даромадем барои роҳ ёфтан, бале, ба ҳамин ва кастинг. Апай Дилафрӯз ва Орзу Исоев байни якдигар мисол суҳбат кардем, гуфтанд чӣ савол диҳем, барои ки ҳама саволҳои ба иштирокчиҳо дода буданд, гуфтанд ягон афсона нақл кунанд. ва ҳамин хел шуд ки афсонаи Бузаки Ҷингилапа ва ҳамун лаҳзае ки модари ҳамун бузичо ба рӯи кофтикои фарзандонаш меравад ва ман рости на танҳо нақл кардам, образда даромадам ки модари аввал ба тори боми гург вай буд, саг буд, мебурояд ба пояш так мекунад. ҳама иштирокчиҳо, ҳама мо Апай Дилафрӯз, қатъякай Орзу хондиданд. ҳамин чиз як вай шуд сабабгори роҳ ёфтани ман ба телевизион. Сабрина як шахси универсалӣ ҳасти, медонӣ барои чӣ? Барои ин ки Сабринаро аввал гирифтанд барои барномаҳои фароғатӣ ва баъдан роҳ ёфт барои барномаҳои тиловатӣ. Оҳиста. Бале, ва як замон ӯ барномаи Навидро мехонд. дар ёд дорӣ? биёд тасаввур мекунем ки айни замон намедонам ту дар барномаи Навид қарор дорӣ ва бояд ки ҳамин барномаро пешниҳод бикунем. оғоз мекунем? биёд якҷо ҳардуямон. хоб ман гап занам? бале, оғоз мекунем аз Сабрина. дар кадомаш гап занам? фарқ надорад дар кадоме ки яъне ки бале, не кадри обши, бале, вот наворбардор мегӯяд. баъдан чун дар телевизион меравем ба камерае ки воқеан аз худи шумо аст. рафтем. салому алайкум бинандагони гиромӣ, инак нашри навбатии барномаи иттилоотии Навид дар студия Сабрина Назрӣ ва Фаридуни Хайруллозода. ташаккури зиёд дар барнома. бале, беҳтарин ба ёд овардем ана он лаҳзаҳоро. воқеан ҳам Сабрина беҳтарин аст ва мехоҳед барбигардед ба телевизион? албатта нақша дорам. фақат ба сафина ё ин ки ба ягон телевизиони дигарам агар Не, рости пешниҳод кунанд меравед? фарқ надорад. лекин дар нақша дорам. мехоҳам ки оянда дар телевизион кор кунам, кор фаъолияти худро пеш барам. ва ба таври ҷиддӣ мегӯям, хеле зиёд ба барномаҳо даъват мекунанд. ҳам ба шоуҳои ютуб масалан. анамон интихоб миёни онҳо чӣ гуна меафтад Сабрина? яъне ки интихобан шумо барномаҳоиҳо меравед, масалан муаллифашро дониста, роҳиашро дониста?
интихоба не рости ман вақте даъват мекунанд ман намехоҳам мегӯям ки вақте ки даъват мекунанд ман рости қадр ҳисобе ки қадр мекунанд даъват мекунанд ман рад намекунам лекин баъзе вақт мешавад ки дар барнома як чеҳра неву ду чеҳра бояд бошада ман мехоҳам фаҳмидан ки чеҳраи дуюмаш ки аст мақсад шахсе бошад ки бо мисол вай бошем да дӯст бошем не баробар бошем баробар мегӯянд ки поятро ба чени курпа даросонанд ки анамон по ба чени курпа бошад ва воқеан Сабрина Назрӣ он нафаронеро дар назар дорад ки аслан ки вобаста ба зиндагии онҳо маълумот надорад ва як шояд ки як ман узр мепурсам аз реперҳои хуб низ ҳастанд аммо як репере ки нав баромадааст ва мегӯяд ки барои оча домоди нав дар кор нест суруд мехонанд ва мехоҳанд ки бале ва мехоҳанд ки дар ҳамроҳӣ бо Сабрина ӯ як ситора бишавад ва ман ба наздикӣ дидам яъне ки ҳамун чеҳрае ки ҳаст дар барнома бояд якҷоя иштирок кунем ман низ дар бораи вай ягон маълумот донам ё шиносам ки албатта ки нашавад ки дар барнома шинему вай мана нашиносам ман вай нашиносам чашмаки ман чашмаки ту ва имрӯз барои блогерон кадом мавзӯъ бисёр муҳим ва мубрам аст ва барои мардум имрӯз чӣ ҷолиб аст яъне ки ба замони рӯси бигӯем что интересно сегодня людям албатта ҳамаи мо аз мушкили проблема безор ҳастем ҳамин хел не ба мардум фақат чизҳои ҳазл шӯхӣ фароғат куҷо ягон хурсандӣ аст ҳамин чизо рости аз проблема ҳамаи мо безор ҳастем шахсан ман худам ҳамин дар ҷое ки мисол ягон чиқад гӯям ахборотҳои хориҷиро тамошо мекунам ҳама вақт ягон ҷода ягон фалокат шудааст обхезӣ шудааст ман кӯшиш мекунам ки анбӯи калони маълумоти албатта ман мехоҳам ки маълумот дошта бошам лекин намехоҳам ки ба пуррагӣ ҳамаи онҳоро тамошо кунам чунки зиқ мешавам рости гап ба ҳамон хотир кӯшиш мекунам ки вақти худамро бисёртар ба ягон шуғлҳои мисол дигар вай кунам машғул шавам бале ва воқеан пештар масалан барои блогер шудан лозим буд ки масалан Саид Акбарро бигирем ё ки дӯстамонро бигирем барем ва масалан бигем ки расми дар навбати духтаро бошад осонтар буд барои ки як шарик доштанд ҳамеша мерафтанд онҳоро расм мегирифтанд дар телефонҳои оддия масалан ё ин ки бо ягон суратгир ва баъдан маълум мешуд ки ин суратгир на танҳо шарик балки боз дӯстдоштаи ӯ низ ҳаст аммо дар замони имрӯза бошад баръакс аст дар замони имрӯза масалан агар то андозаи ман худро блогер ҳисобида тавонам баъд аз ин барнома масалан бинем ки мо бо як гурӯҳи калон айни замони ин барномаро омода карда истодаем ва шумо бо киҳо кор мекунед ман медонам ки албатта дӯстии хеле хоса доред дар ҳамроҳӣ бо Бардини Сабура бо Бахтиёри Ҷамшед бале зузу ки айни замон дар назди мо ҳастанд яке аз мухлисони асосии Сабрина аст ва яке аз дӯстони асосии Сабрина ки ҳамин вақт дар бараш аст ва боз киҳо ҳастанд аз киҳо иборатанд барои чӣ барои ки наворбардорон кори бениҳоят бузургро мекунанд ва ҳамеша паси кадр ҳастанд бечора дар дасташ камера бале рост меистад ва касе раҳмат намегӯяд ба онҳо мо раҳмат мегӯем мо медонем ки мо қадрашонро медонем дар куҷое бинем қадрашро мекунем ва овоз баланд мешавад аз замин тараф раҳмати ходира ба киса монда намешавад маъз ҳамин наворои ҳамино аст ки мисол мо ба бинанда шинос ҳастем моя мешиносам ва гурӯҳи шумо аз ки иборат аст рости ман гурӯҳи чӣ хеле ки худат қайд кардӣ ман бо ҳамроҳи Бардини Сабур Бахтиёри Ҷамшед дӯстӣ зич дорем ва ҳама вақт пеш аз ягон коре ки ман мисол карданӣ мешавам ба сомон расонида мешавам албатта бо онҳо маслиҳат мекунам хай чӣ хеле бо маслиҳати фикри албатта дӯстам ба назар гирифтан дар кор ҳаст ба ҳамон хотир ихелгирӣ ман бо ҳама бо ту бо дигарон бо ҳунармандон бо сарояндагон бо журналистон бо ҳама дар алоқа ҳастам албатта эҳтиромашро мекунам дӯстӣ мекунем саломат бошад Сабрина Бону аз онҳоям лозим шавад маслиҳат мегирам албатта ин аз ҳама чизи муҳим аст ҳеҷ вақт бигӯем ки айб нест аз касе маслиҳат ва воқеан аз касе чизе пурсидан Сабрина ман ҳамеша ба расмҳои шумо назар мекунам ва воқеан ҳаловат мебарам ва ҳамеша савол медиҳам ки барои чӣ расмҳои ман ин қадар зебо намебароянд ва аз кадом филтрро истифода мебарад Сабрина
خب من نمیگم که من از یگان فیلتر استفاده نمیبرم. من یگانه یک پروگرام دارم که او پروگرام همین که چه گم زیاد روشن‌تر میکند عکس را. زیرا جوانای ما من چی رو استفاده میبرن؟ یک پروگرام هست سنپ چت. ما عموما سنپ چت استفاده بعضی وقت میشود که استفاده برم. بعضی صفحه میدارویی همه عکس و ویدیوشون با واسطه همون سنپ چت است. من کامرای عادی قطعی صورتگیری عادی قطعی استفاده بعضی حالات دا بعد کجایی که مثال تاریک باشد اونجا روشنی کم باشد بعد من یک پروگرام دارم خواهید من نشان میدم همون استفاده میکنم تمام. و این زمان برای تماشاچیان شاید که بسیاری‌ها واقعا مخلصانی اصلی هستند. اما در اینستاگرام در سامانه‌های اجتماعی چقدر مخلصانی سابرینا نظری هستند و با نام سابرینا نظری صحیفه‌ها هستند. خب نشان میدیم که کدام از آنها واقعا از کدام از آنها استفاده می‌برید؟ من همین صحیفه پروگرام نام دارد بیوتی پلوس. ولی بیوتی پلوس یعنی که میتواند که از همین استفاده برید. این رو برای شما یکی از بلاگران مشهور دوست داشتنی و رقم یک در تاجیکستان میگه. خوب درباره سرپرستی بسیاری از بلاگرهایی که تبلیغ میکنند کدام یک محصول رو چی گفتم میتواند زیرا که زندگی در مهمانخانه‌های باحشمت مثلا پروازها خوراکان لباسهای زیبا و دیگر رو در نظر دارم. آیا سرپرستی از شماره فالووران از شماره پیگیران وابستگی کلان دارد؟ برای چی؟ برای اینکه مثلا بین در روسیه من با نزدیکی برنامه در همراه با اولگا بوزова بود در همراه با کسینیا Собчак تماشا کردیم. осторожно Собчак نام دارد برنامه و در آنجا واقعا به نزد اولگا بوزова میرود Собчак و میگه که نگاه نکرده با اونه که در خود روسیه در جای اول میسته حساب فالوورانه خودی اولگا بوزова. اما میگه تو قدر خودت رو پس میکنی و با نرخ ارزان هر یک پستت رو میفروشی. اما مثلا خودی همون شنوروف خودی همون Собчак مثلا با شماره کمترین فالوورانه مثلا بینکه میلیون ها میگیرن برای یک پست. و در تاجیکستان چگونه است؟ مثلا ما چند بلاگر داریم که واقعا به طور فعال این رو به طور کسبی پیش میبرند صفحه خود رو. راستی بلاگران در خود ما هستن و نه اونقدر در نظر دارم. مثلا حسابی در یک پست چقدر مبلغ میگیرن مثلا و از شماره نام подписчик کنیم که فالوورم وابسته است. البته اما کوشش و زحمت های بلاگران که شماره подписчикشون زیاد شود این به همون خاطر است که همون نرخ صحیفهشون وقتی رکلام پیشنهاد میکنن زیادتر شود قیمتتر شود. البته وقتی که یگان کارخانه است و شرکت است میخواد که با ما همکاری کند البته او میپرسد که همون استاتیستیکای صحیفه ما که در یک روز شما چند نفر رو استوریاتون تماشا میکنن چند نفر شما رو پیگیری میکنن چند نفر شما رو لایک میگذارن البته اونا پیشکی اول معلومات میگیرن بعد با ما همکاری میکنن. اسکرین کار داره اونا میکنه. بله با واسطه اسکرین. من مثلا یک رسم شما رو زیاده از 10,000 نفر لایک میگذارده. من میترسم که یک استوریس شما رو چند نفر تماشا میکنن. چند نفر از یک استوریس رو از 1 میلیون بفرستم میگذارن. راستی نه وای در صحیفه در مدت یک هفته چند نفر میدراید میبرد خیلی استاتистика. او істория دیگه خیلی істория مثلا من در پایانش نشون میده просмотр چند نفر دیدن. مثلا من شماره подписчикам 389 قریب 390 هزار شده تو وای تماشا میکنن تا 20,000 تماشا میکنن. این هر وقت هر خیلی بعضی وقت میشه که عموما کم تماشا میکنن تا 8,000 میفرای تا 9,000 از زیاد تا 20,000 تماشا. اما 300 چند هزار دارم لیکن 390,000 تماشا نمیکنن. با بیناشون دست نه که بعضی подписчикونه که صحیفه شدگن لیکن با چه بگم شاید لوگین و پارولشون گم کردگن همون موندگی نه که اونا دیگه فعالیت نمیکنن کار نمیکنن. یعنی که صحیفه های مرده هستن. صحیفه های مرده البته. و سابرینا 400مین فالوور و 400مین هزار فالوور چگونه استقبال میگیریم؟ راستی من نمیدونم بعد اخی وقت میشه شاید با ترکیه باشد. فکر کنم 400مین نه 500مش رو
ба рохат пешвоз мегирем. 500,000-ро 500,000 бале 500,000-ро мо бо рохат пешвоз мегирем. Ва зиёд ба Москва сафар мекунед? Дар Чархбоғ низ парвоз кардед чанда пеш? Воқеан ҳам дидем ва дили ман ҳавоӣ шуд ба ҷои шумо. Барои чӣ сафар мекунед зиёд ба Москва? даъват мекунанд, даъватӣ ҳастед ё ин ки худатон дӯст медоред ин мегаполисро? сабаби бисёр сафар кардани ман ба Россия ин шаҳри Москва, яъне ки апои ман дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. Ман 3 апа дорам, ҳар се оно дар ҳамон шаҳри Москва зиндагӣ мекунанд, оилавӣ бо фарзандонашон, хонаводаҳои мисол бо шавҳарашон, бо хонаводаи шавҳарашон. Ман зиёдтар ба аёдати амно меравам. апои худам даъват мекунанд ва ман дӯст медорам Москваро, чунки дар он ҷо на танҳо мисол апои ман ҳастанд, дугонаҳоям ҳастанд, ҳамсинфонам ҳастанд, ҳамкурсонам. зиёд дӯст дорам дар он ҷо ва худро бегона ҳис намекунам. Москва барои ман ҳозир ранги вай шудагӣ, душанбеву кӯлоб, душанбе Қурғонтепа. Ҳар вақте хостам, рости гап билет мегирам, меравам, сафар мекунам. бале, ва воқеан ҳам дар баробари шаҳри Душанбе, куҷои шаҳри Душанберо ҳеҷ ягон шаҳр гирифта наметавонад, аммо ман низ ин мегаполисро хеле зиёд дӯст медорам, Москваро. Намедонам барои чӣ. Надиди худатам дӯст медорам. Ман умуман сафар карданро дӯст медорам. Ман ҳама вақт ҳамин кӯшиш мекунам ки ягон ҷо сафар кунам. Ҳамин дохили Тоҷикистони худмонам сафар карданро дӯст медорам. Бале, дар боғи Шафтову, дар боғи Зардолу, дар боғи Себ, дар Ҳисор, дар Бохтар, дар Кӯлоб, дар Қурғон, дар дигар, яъне ки дар тамоми мантиқи ба фикрам Тоҷикистон Сабрина аллакай буд. Рост, ман мебинам ки ҳафтаида ки мисол 2-3 рӯз ман рӯзи холигӣ дорам, албатта нақша мекашам ки ба куҷо равам. Агар 3 рӯз зиёд бошад вақти холигам, кӯшиш мекунам ки ба тарафи хуҷанд сафар кунам. Ман зиёд нағз мебинам сафар кардан. Рости як вақто камтар як 5-6 сол пеш буд, бо ҳамроҳи як дугонам ҳамхел суҳбат кардему. ва шавҳар дорад. баъд гуфт ки вай Сабрина гуфт чаро ба шавҳар намебароӣ? Шавҳар хеле зиндагии хуб аст, хелу хел. Ман гуфт ба наздики вай телевизор тамошо кардам, оинаи нилгуни тамошо карда истода будам. Гуфт рекламаи чиро дидам? Макдональдс. баъд аз шавҳарам гуфтам ки диламам хеле хост Макдональдс, лекин дар худамон нест ҳамин чиз. баъд ака гуфт ки ина хоҳишамро, чизе ки хоҳиш мекунам, шавҳари ман ҳамин чизро зуд вай мекунад, хоҳиши маро иҷро мекунад. И ҳамин хел шуд. Гуфт ҳамин гапа гуфтаму, хел гузашт рафт вақту. баъд пагашда гуфт шавҳари ман ҳам хеле аз хона даромад, дар дасташ мисол ҳамун кадом рафиқаша гуфта аз тарафи Москва равон кардиан Макдональдс барои оилаш. гуфтам дугона ту зиқ нашавам, ман дилам ки Макдональдс хост, ман билет мегирам, мерам ҳамрӯз мепарам дар ҳамун вай Дубай аст, Москва аст, мехӯрам, бо билет гирифта обратно мебиёям. бале, медарин ва воқеан баъзан вақт дар ҷои нишондан дар кор аст. ва бисёре аз блогерҳои имрӯза танҳо тасвири нави худро муҳр мезананд, бигӯям гӯё дар зери як конвертер там так сурат мемонанд ҳар дақиқа, ҳар сония. ва масалан як либоси нав мехаранд ва посте ки онҳо менависанд ё ин ки шарҳе ки онҳо менависанд дар зери он сурат ягон маънои амиқ надорад. Масалан худро реклама мекунанд, сурат мегиранд ва мегӯянд ки оҳ чӣ қадар осмони кабуд ва зебои имрӯза. ва шумо чӣ назар доред вобаста ба намигуна блогерон ва худро блогер ҳисоб мекунанд бештари онҳо? Блогер аз назари шумо блогери аслӣ ки аст, Сабрина? Ман метавонам блогер бошам? Чаро не? барои ин ки ман дар соли 2017 беҳтарин блогери Тоҷикистонро гирифта будам ҷоизаро. Беҳтарин? Дар куҷо? Дар Тоҷикистон. Ман албатта блогер дар Инстаграм не, ман саҳифаи худро дорам, faridunews.wordpress.com ки ин як саҳифаи хабарӣ аст ва ҳамчун блогери хабарӣ. воқеан ман аз Полша, яъне ки дар ҳамроҳӣ бо мутахассисони тоҷика намин бигӯем ки санҷишро гузаронданда вобаста ба саҳифаҳои хабарӣ асосан. ва дар он ҷо ман соҳиби ҷои аввал гаштам дар соли 2017. Беҳтарин. Салом. Ами чорабинда ман набудам, чӣ хел шуда? бале, дар ин чорабини шумо набудед ва барои ман ҷолиб буд. Шояд барои он ки онҳо асосан сомонаҳои хабариро ба назар мегирифтанд дар он ҷо. барои он ки дар ин ҷо сомонаҳои иҷтимоӣ набуданд, иштирок намекарданд. ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ ман хеле сӯз ҳастам, барои он ки воқеан пайгирони ман хеле кам ҳастанд, 1900 нафаранд пайгирони ман дар Инстаграм. барои чӣ? барои он ки ман то ҳол ягон реклама сар надодам, то ҳол масалан худро дар саҳифаҳои дигар реклама намекунам ва шояд ки ба наздикӣ ман бо анонсияни ҳамин барнома
ба таври расмӣ дар инстаграм низ фаъолияти блогерии худро баромонам, чун ин як хоҳиши калон дорам, ки дар баробари масалан ҳам ровии телевизион, ҳам ровии радио, ҳам иқтисодчӣ буданам, ман мехоҳам боз блогерам бошам, блогери сомонаҳои иҷтимоӣ. лекин ту аз ин чиз мисол чӣ нашав, зиқ нашав ки шумораи подписчикони ту дар инстаграм кам аст. Ман рости ҳамун ситораҳои хориҷаро мебинам, маҳбубанд, шинохтан, номери яканд, лекин шумораи подписчиконашон камтар аст, чунки оно дар як ҳафта як бор ягон акси худро мегузоранд, ягон видеои мисол баромадашон аст ё ки ягон корашон намегузоранд. Ба ҳамон хотир шумораи подписчикони оно аз дигар ситораҳо камтар аст, лекин оно дар ҳамун давлатҳои худашон ситораҳои якум мисол ба ҳисоб мераванд. ва ба ақидаи шумо Сабрина Боно, блогери аслӣ ки аст? ба ҳамин мавзӯъ бо бармегардем. Фаридун, ози гуфтӣ ки блогери аслӣ ки аст ва акс мегузорону дар таги аксҳояшон гапҳои сафсата менависанд. Ман як бор як интервюда гуфта будам ки баъзе саҳифаҳо медарои духтаро ҳамин хел худашон ё ин ки бале навор мегиранд, ҳамин хел худашон мисол нағма мекунану мегузоранд. ҳамин чиза бисёри нафарон дигар хел қабул кардан ва кай ки ман дар историёи худам ҳамин видео мегузорам, як фанера ягон сароянда суруд мехонам, мегӯянд ту дар интервюи худат мегӯӣ ки одамо вай мекунанд, нағма мекунанду суруд мехонанд, худат ҳамин корро мекунӣ. Мақсади ман дига чӣ буд ки саҳифаҳошон медаранд, ғайр аз ҳамин кор дига ҳеҷ чиз нест. Ман ин хел гуфтанӣ будам, ҳамин гапа гуфта будаму, лекин бисёриё мана дига хел қабул кардан, дига хел вай кардан. ва дӯстони азиз, дидед ки барномаи мо воқеан бисёре аз ана ҳамон журналистон вақте ки меҳмононро даъват мекунанд ва дар ин ҷо чизе нопухта мемонад, хомтайёр, ва мо бисёр масъалаҳоро дар ҳамроҳӣ бо Сабрина кушодем ва воқеан ҳам бисёр вақт шуӣ мешавад ки бо сабҳои гуногуни муд мо дил мебандем ва пайваст кардани як чиз бисёр ҳам осон аст ва стили худро, ин ки тарзи худро бояд чӣ гуна ёб ва шумо услуби худро чӣ гуна тавсиф карда метавонед, анамон тарз ё ин ки стайли худро чӣ гуна тавсиф карда. Шумо ки ҳастед? Як бизнес леди ҳастед, шумо як нафаре ҳастед ки ҳамеша либоси тоҷикиро ба бар мекунед? Рости медонӣ Фаридунҷон, ман ҳамин либосе ки мепӯшам, дизайнер гӯям, ҳамун интихоби либоса ман худам мекунам. Хеле зебо интихоб мекунед. Медонед барои чӣ? Барои ин ки қадди шумо ки баланд аст ва бештари вақт ёфтан барои нафароне ки қад баланданда, махсусан барои духтарон, ёфтани либос бисёр мушкил аст. Аммо масалан ҳамон тарзи духт, тарзи шинамии либос, ин метавонад ҳама таъсиргузор бошад ба ана ҳамон инсон. Ва Сабрина низ масалан имрӯз бинед қадди бениҳоят баланд дорад ва бо шим, бо ана ҳамон костюме ки доранд хеле дароза, хеле зебо аст, шинам аст ва барояш мезебад. Хуб, вақте ки ман либоси миллӣ ба бар мекунам, мегӯянд ки ҳама вақт миллӣ пӯш ки ту да миллӣ мезеба. Вақте либоси аврупоӣ мепӯшам, мегӯянд ки ба ту аврупоӣ мезебад. Фикр мекунам ки ба ман ҳар намуде ки ман худам интихоб мекунам, худам медонам завқи худамам, медонам ки чӣ гуна либос ба ман шинама, зебанда аст. Рости гап, хуб бо тарроҳони шинохта кор мекунам. Мешавад ки дар оно ман аз оно ягон куртаи миллӣ ё ки ягон либоси аврупоӣ мегирам. Бо Умед Кучкалиев, бо Малда Амраева, Умед Нигматов, бо киё ҳастанд шинохта, Хуршед Сатторов, бо ҳамаи ино ҳамкорӣ дорам. Сабрина, ман боварӣ дорам ки пас аз пешниҳоди ягон барнома дар сомонаҳои иҷтимоӣ, махсусан дар YouTube, рӯйхат ё ин ки шумораи фаловеронат хеле зиёд мешаванд. Яъне ки он барнома метавонад ки миллионҳо тамошоро ба даст орад, ки бештари мо ҳамин корро баҳри ҳамин мекушем, кӯшиш мекунем. Ва барои чӣ худат барнома надорӣ дар YouTube, ягон барнома надорӣ? Хуб, ин саволро зиёд ба ман мегуфтанд, додагӣ ҳастанд ин саволро. Нияти ман ҳамин аст ки вақте ки мехоҳам ки аввал подписчикони ман дар саҳифаи инстаграм ба миллион расад, вақте ки ба миллион расид, баъд ман канали худамро дар YouTube мекушояму барнома месозам, барнома ташкил мекунам, шоу ташкил мекунам ва мумкин ки баъд шумои ҳамчун меҳмон даъват кунам дар барномаҳои худам. Мисоли гап ҳаст ниятҳо, лекин камтар баъд. Ман қатъи бар дини сабур
шоу доштем, барнома доштем дар канали ютуб, лекин канали худама оли боз накардам, барномаи худама пешниҳод накардам ки муаллифаш худам бошам. Настя пас аз рафтан аз лоиҳаи Орел и решка ӯ лоиҳаи худро кушод бо номи агент шоу ва ҳоло ин лоиҳаро аллакай дар телевизиони пятница пас яъне ки дар нимашаб намоиш медиҳам, барои ин ки он 18 ҷамъ аст барномаи ӯ ва медонед чӣ саволҳо ва чӣ гуна саволҳо ҳастанд ки шояд агар он саволҳо он тарз ба он тарз мо пешниҳод дидем, шояд мардум каме нодуруст мефаҳманд имрӯз дар Тоҷикистон. Ва ба ҳар сурат мо интизор ҳастем воқеан барномаро дар Тоҷикистон ва агар ҳаёти миёнаи инсон 40 сол давом кунад, шумо дар одатон чиро иваз мекардед то ин қадри имкон ҷолиб бошад? Чиро дар зиндагӣ иваз мекардед? Чӣ 40 сол? Масалан ба ҳадди миёна, яъне ки агар миёна бигирем 40 сол я агар як умр зиндагӣ ки нему? Бале, ва масалан вақти хеле кӯтоҳ аст, ин 40 сол ва бояд дар давоми 40 сол ба ҳамаи чиро успех бояд кунем. Ва чиро шумо иваз мекардед дар давоми зиндагӣ? ҳоли масалан ҳоли чанд чиро иваз мекардам ман? Чиро иваз мекардед? Амон нафароне ки мисол аз ҳаёт, амон наздиконе ки аз қайди ҳаёт гузаштанд, зиёдтар бо онҳо меиштам, муошират мекардам, ҳамсӯҳбат мешудам. Зиёдтар вақти худро бо оила мегузарондам. боз чиро иваз мекардам? амон нафароне ки дар зиндагӣ ман бисёр дахолат кардагиянд, хиёнат кардагиянд, ки ман аз дӯст хиёнат дидам, чӣ гӯям, дӯст дар зарар расондааст. Албатта амон нафарора аз ҳаёти худам дур мекардам, бо онҳо дӯстӣ намекардам, ошноӣ пайдо намекардам. Шумо бо стресс чӣ гуна мубориза мебаред? Антидепрессант менӯшед ё не? Не, ман умуман вақте ман зиқ шавам, ғайр аз ами дарди вақте ки сарам дард кунад, ман дору истеъмол мекунам. Дигар барои стрессу барои дигар ман ягон хеле дороро истифода намебарам. Дар хомӯшӣ, дар танҳоӣ ё ки ба воситаи ягон гӯш кардани мусиқии ором ман метавонам стресси худро дур кунам, ва ё ки агар сахти баъд стресс дошта бошам, ман метавонам ба ягон ҷо сафар кунам, ба ягон давлати дигар барои ором шудан. Ва он вақт шумо аз сомонаҳои иҷтимоӣ як-ду рӯз дил меканед ё ин ки аслан онҳоро хомӯш мекунед ё ин ки боз фаъол ҳастед дар ҳамон вақтам? Кам истифода мебарам, чаро не. Лекин ман агар чӣ стрессе дошта бошам, ягон мушкилӣ дар зиндагӣ манам бошам, ман кӯшиш мекунам ки ҳеҷ вақт бинандаи ман вай дӯстои ман аз ин чиз огаҳӣ пайдо накунам. Ҳамин хеле буд ки чанд вақт пеш ман як кори чӣ хел гӯям, як кори душвор да мушкил да афтида будам ва нафароне ки агар дарака меёфта бошанд мегуфтанд ки дарақа саб навози ҳамин хеле ҳолатда қарор дорад, баъд мегӯянд ки ҳамин хел ҳаст, ҳамин хел шуд. Маълум нест ку инстаграмш медиҳам ягон пости зиқӣ мондагӣ нест, ку ягон сурати вай мондагӣ нест ки на ман агар аз гиря кардан об мешуд мисоли гапда чӣ баъд хеле ман кӯшиш мекардам ки ҳама вақт хурсандии худам то ҳозирам хеле ки ғаму андӯҳи худам намехоҳам ки дар дигарро нишон диҳам, фақат ҳамин хурсандию хушҳолия мехоҳам нишон диҳам. Воқеан дар ҳайрат монди ҳамаро бо парвоз дар чархбол як бора ва дар чанд саҳифаҳо низ ин чизро ҷо карданд ки Сабринаи Назрӣ воқеан дар чархбол парвоз мекунад. Сабрина, чӣ қадар маблағ шуд парвоз? Ман медонам ки ин пули кам нест, чун ман худам 5 сол таҳсил кардам дар Москва. Мо дар ҳамроҳии бо дӯстон медонем ки чӣ қадар қимат аст он ҷо таҳсил аслан ки парвоз кардан дар чархбол. То шояд ин туҳфа буд? Не, Фаридунҷон, ман бо ҳамроҳи як дугонаам онҷо будем, як ҷоя рафтем ва рости ман ҳар вақте ки ба ягон давлат сафар мекунам, ба худам ягон мақсад мегузорам ки ман бояд ки дар мисол мефаҳмам ки дар онҷа чиё дорад, чӣ шароито дорад, аз амно истифода барам. оли мехоҳам ки нақша дорам ки аз парашют барам, ба воситаи парашют барам. Лекин ин чизда камтар ҳаросам мондагӣ, камтар тарс дорам ояндада, лекин ҳамин кора карданӣ ҳастам. Ва вақте ман дар Москва будам, бисёр пурсидам ки чӣ гуна аз куҷо равем, мисол дар чархбол шидем, ҳамин орзуи ман аст, ман адреналин, экстрими хеле чизои ман нағз мебинам. Хай баъд
суроғашро ба воситаи интернет кофтем ёфтем ба хатти ҳамроҳи дугонам рафтем ба онҷо ва рости аз замун ҳаҷме ки мепарӣ ку дақиқае ки мепарӣ аз замун маблағаш вобаста гирад ва мо 20 дақиқа паридем гирди Москваро чаро задед? бале ва 20 дақиқаш на он қадар қимат шуда буд рости 500,000 рубли Русия. не ин қадар 100,000. не 90,000, 50,000. кам ами то 50,000 То 50,000. Яъне ки бале хуб аст, то 50,000 хуб аст ва дар ин баробар шояд ки ҳангоми баромадани барномаи мо кӯдаки ситора яксола шавад. аммо ба ҳар сурат муборак бошад барои Ситораи Кароматулло. Имрӯз хабар расид барои мо ки Ситора Бону соҳиби фарзанд шуд, бале духтарчадор, яъне ки оилаи онҳо бисёр орзу доштанд ки чун Ситора яка духтар аст, худаш дар оила Ситораи Кароматулло дар оилаи онҳо яъне ки кӯдак таваллуд бишавад ва инак хурдакак, дустурияк ва духтарча. Ба ҳар сурат дар ҳамроҳӣ бо бештаре аз ҳамкорони телевизиони Сафина он замон бисёр бигӯем ки муносибатҳои хеле қавӣ доштед. Дар ҳамроҳӣ бо ровиёне ки якҷо будеда. Ҳоло чӣ? ҳоло ҳам бо онҳо дар вай алоқа ҳастем, суҳбат мекунем, дар ягон тӯй, маърака, ягон чорабинӣ даъват шавем, якҷоя як мисол мешинем, хурсандӣ мекунем. Яъне ки ҳаст то ҳол ҳаст. Албатта чи тӯе ки мекунанд, мисол хурсандие мекунанд, албатта маро даъват мекунанд. Ман хурсанд мешавам, меравам ки ҳамкорои собиқ ҳамкорои худро дар онҷо мебинам. ва аз ҳама саволи охир, миёни блогерон конкуренсия ҳаст ё ин ки ягон рақобат аст? Рақобат а? Бале. Рости миёни блогерон ҳоло ҳис накардам рақобатро. Албатта рости дар ҳар кор рақобат ҳаст. Мисол ҳавлирӯ ба ҳавлирӯ бахилид мекунад, бале рақобат дорад. Дар ҳама соҳа, дар ҳама кор рақобат ҳаст. Ва фикр мекунам ман ҳоло ҳис накардам, шояд бошад. Баъзе мумкин блогерон маро на он қадар хуб қабул кунанд. Пост ва ё видеое ки ман мегузорам шояд ягон ҷода камбудӣ ёвана, мисоли гап. Намедонам аку. дӯстони азиз, ба гуфти Рустам момент истины ё ин ки ана мулаҳзаи фаро расид ки мо дар оғози барнома умедворам ки шумо тамошо карда то охир барномаро ва хоҳем фаҳмид дар ин замон ки расме ки мо дар ҳамроҳӣ бо Сабрина Назирӣ дар оғоз гуфтем ва Сабрина гуфт ки як расми ман давоми 1 соат 1000 лайкро соҳиб мешавад, ҳатто зиёд. Мебинем ки чанд лайкро сурати мо соҳиб шуд ва ман боварӣ доштам ки чун душманони мо хеле зиёд ҳастанд, шояд ки касе ки аз душманони ман ва касе аз душманони Сабрина лайк нагузорад ба ин расм. Ба ҳар сурат Фарзунҷон, агар лайк кам бошад, ту аз худат бин. Майл аст, барое ки шояд подписчикони ман рашк карда лайк нагузоранд ки бо ҳамроҳи мисол бача истода акс гирифтааст. қадар ман медонам ки ҳоло комментариям ҳаст ва комментариҳоро ба дактори кушода мехонем. Бале. Шоҳид биё. Наврбардор ман хоҳиш мекунам ки ба назди мо биёед. Бисмилло. Комментариҳоро бе. 20 комментариҳоро намехонем. Бале. Як соата 625 лайк. Рашк кардагам. 625. Ва ман медонистам ки хеле кам лайк мегирад, барои ин ки он қадар бисёро маро дӯст намедоранд. Барои он қадар. Не, гуна. Хеле нагу. Бин чанд? 626. 25. 627. Бале, 600. Не, ман таҷриба кардам вақте ки Фариду ман бо ҳамроҳи ягон мардина акс мегузорам, албатта лайкам нисбати аксое ки худам танҳо ҳастам камтар мегирад. барои ин ки дӯстони азиз воқеан ин як рашки корбарони Анкабути ҷаҳонӣ ва рашки дӯстони Сабрина Назирӣ ҳастанд, аммо ба ҳар сурат мо хафа ҳастем аз ин ки 60% ами шумораи подписчикони ман мардо ҳастанд. Албатта ба ҳар сурат дӯстони азиз, чун ҳамешагӣ ман хоҳдрасон мекунам ки меҳмони аввалини барномаи мо буд Сабрина Назирӣ. Ин барномаи ситораҳо дар меҳмонии Фаридун Хайруозода буд. Ман бениҳоят зиёд дӯст медорам ин бонуро. Воқеан ман ташаккур мегӯям барои омадан.
ва мо бошем ҳафтаи дигар бармегардем дар YouTube канали Ҳамсадо. ҳатман интизор бошед барномаи навро. Бошам дар ҳамҷоягӣ бо яке аз ситораҳо. Ки хоҳад буд меҳмони навбати? Намедонам, ситораҳо хеле зиёд ҳастанд. масалан ситораи Караматулло ки медонад. Бар сурат интизор бошем. бо YouTube шабакаи Ҳамсадо мемонем. Дигар шоу бо Фаридун Хайруллозода.